پوستی که تیار کردیم ما این پوستی تیار شده خشکین اینا ما 2 ساعت 2 ساعت تر میکنیم. Файзулло Додобоев яке аз он ҳунармандонест ки наздик 50 сол инҷониб бо кашидани пӯст рӯи доира машғул аст. Худ бошад аз синни 15 солагӣ бо навозиши асбоби зарбии доира шавқу майли зиёде дошта ҳамзамон доиранавозиро аз худ намудааст. Замони ҳунари кашидани пӯстро рӯи доира аз устодаш омӯхта буд. Доира пӯсташ кӯна шад агар овоз наметад тӯбе мерим ё маъракаҳои чорабиниҳо мерим дастҳо мекафад. Сони худам ман гуфтам ҳамина ёд гирифтанам дар кор гуфта сони Шодирон якта таги тутукалонанда мастерской буд. Доира месохтам. Шодирон Абдуқаймаков буданд. Назди ҳамуно рафтам як ҳафта. Хай ун тукун у борка кун ин кун вай кун сони доира сохта тайёр кардам. Вақти пӯсткашӣ шуд. Ҳамин як бор дидаму баъд ман гуфтам ҳамина худам вай кунам. Ширеж клей набуд чун ширеж ёфта истода хона омда якта пӯста гирон истода ҳамун сар кардам. Кашидани пӯст рӯи доира нозукиҳои худро дошта он аз ҳунарманд бо диққатеро талаб мекунад. Доираҳое ҳастанд ки бо пӯсти асбу буз, уштуру ҳатто аз пӯсти мор ҳам омода карда мешаванд. Дар шаҳри Хуҷанд бошад пӯсткашони доира бисёртар аз пӯстҳои гӯсола истифода мекунанд. Бисёр ҳамин гӯсоладе гӯсола чунки Тоҷикистон манда асб камчин сони асб рӯған надорад баданашанда қасобо гифтосигинда бутун мебурам ве қаҳин вай ани асб якта моли чорро буродага асб дутта ё сета пӯсти назм бурод ани гӯсола 5та 6та мебурод чунки 190 майдаша мегиранде калонаша гиран пӯст ғавс мебурод. ҳунарманд замони иттиҳоди шӯравиро хуб дар хотир дорад. Он солҳо арзиши пӯст нисбатан ба имрӯз арзонтар буда, тарзи коркарди технологияи хушккунии он ҳам каме дигаргунӣ доштааст. Пеш даври якун иттиҳоди шӯравинда арзон буд. Ҳамин баъд аз истиқлолият сал сарашанда қимат буд, ҳозир мешавад гандане. Ман ин доира 60 сомон ба тайёр мешавад ба ҳисоби пӯсташ. Як авлодо ҳаст махсус барои ҳамин кор ки заниматсия мекунад. Мо пӯста мегиранд ин моли қасобо рафта гирон шуда вай тар када печода менан ин вай бӯ мекунад ябор. Бӯш баднок. Со мӯша мегиранд, дурнаша мегиранд. ҳамин бор бутун накадан. Ҳаққо ҳамсояшон бӯи тафт бо камака вай кадан. Ман ҳозир сал салқин шуд пӯстои нағз бромсоз кунам. Пас аз оне ки пӯсти тайёршударо ҳунарманд ба даст мегирад, ба ӯ боз наздик 80 соат ё худ 3 шабонарӯз мӯҳлат лозим мешавад то он ки пӯстро рӯи доира кашад. Тарзи дурусти тасфонидан, нигоҳ доштан пас аз анҷоми навозиш ин нозукиҳоест ки мӯҳлати истифодаи доираро муайян менамояд. Мисол ҳамто монад агар мана баъзи ҷо нам мемонад мана минҷаш нам мекашад. Ана минҷа от нам. Баъд ҳамто бида прожектор монад аминҷа пӯст канда мешад. Нам мекашад ва клейку. Клей намай кишамад мепатад. Файзулло Додобоев мекӯшад ки ин ҳунарро ба набирагонаш низ омӯзонида бошад. Ҳунарманд имрӯз аз он ифтихор дорад ки фарзандаш роҳи ӯро пеш гирифта яке аз доиранавозони пуртаҷрибаи соҳаи худ гаштаасту имрӯз насли наврасу ҷавонро ба намуди санъати доиранавозӣ омода мекунад.